Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва обуначиҳои канали мо Арзон ТЖК. Рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Дӯстони азиз, имрӯза навори техникаҳои фурӯши зиёда аз 20 техника ҳастае, ки беҳтарин навор шудагай. Нафароне ки то ҳол меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем дӯстон, подписатсиро фаромӯш накунед. Подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. Ҳамрӯза иншоалло ки аз нархи навои мошини хона замин бохабар мешавед. Дӯстони азиз, нафароне ки чунин техника, трактор, мошин, хона, замин, портер, камаз, мошинои боркаш доштагӣ бошад барои реклама кардан, марҳамат дар WhatsApp 911 32 43 44 хади роӣ кунед, техникаҳои шуморо реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Дастгирии моро дӯстон фаромӯш накунед. Дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошад, силкаи телеграм канали мо дар таги комментария закрепи шудааст. Ҳама касиҳо бодоед дар телеграм подписатсия кунед. Иншоалло ки беҳтарин мешавад, зиндаву сарбаланд бошед. Ба ҳаматон тамошобии фароғатро хоҳон ҳастем. диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим ТЖ. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон. дӯстони азиз, инак мо мегузарем ба аввалин эълони имрӯза. Аппарати собунбарор ҳастаи беҳтарин бизнес мебошад. Дӯстони азиз, хоб аппарат гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ ҳастае, ки қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. Нараша 8000 сомониш мегӯяд. Дастсорошна нархи охириша дигар савдо намешавад. Яъне ки дӯстон аппарата гуфтага ки нави пачка харидагин вообще истифода бурдагӣ нестанд. Сорошна маблағ лозим аст. Барои ҳамин хотир бо нархи 8000 сомонӣ фурӯхтесамоша. Рақамҳои WhatsApp-и соҳиби аппарат мондагия марҳамат дӯстон, аз номи ютуби мо Арзон ТЖ метавонед салом расонед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо бортовои ҷак мебошад. Соли баромадиш 2008. дар ҳолати хуби техникӣ аст. Моториш дизелӣ будааст. ба кор тайёр. Дарозии кузоваш 4 метр 20 сантиметр. Беҳтарин ҳолатда мебошад. қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Восе. Нарша дӯстон 70000 сомониш мегӯяд. Бортовои ҷак 2008 сол. муомилаи хуб дорад. гуфтага савдо мешавад дар назди ҳамин техника. Нафароне ки аз ноҳияи Восе, дӯстони азиз, яъне ки бортовои кофтеса бошанд, марҳамат рақамҳои WhatsApp акаун мондагиай ҳатман аз номи ютуби мо Арзон ТЖ салом расонед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ба хотири пешрафти канали мо лайкҳоро фаромӯш накунед. Инак мо мегузарем ба дигари эълонамон. Гурӯзавои газел ҳастаи соли баромадиш 2000 сол дар ҳолати хуби техникӣ ҳастаи. гуфтага дӯстон ки бортош, яъне ки заводской аз хирдаш мебошад. ҳуҷҷатош плюс утилизатсияш бучдаган, яъне ки документ надорад. қарор дорад газел дар ноҳияи ҷалолиддини Балхӣ дар Калхозобод ҳастае, ки нарша 18000 сомониш мегӯяд, ки боз муомилаи хуб дорад. иваз карда мешавад ба ягон Мерседес сечка. болои гуфтага махидам сумметием 18 таж мегӯяд. боз савдо мешавад. рақамҳои расискиш охираш 5151 ҳатман метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо трактори фурӯшӣ Т28 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ ҳастаи. қарор дорад трактор айни ҳол дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар Калхозобод ҳастае, ки дар комплекташ якта чизил дошта будааст. трактора гуфтага сорошна пул дар кор наша 18000 сомон гуфтестем, боз муомила дорад. нафароне ки тракторхай бошад аз Калхозобод, марҳамат дӯстони азиз, мақсад ки чанд қачаи трактор дами ҷош хоб будааст, яъне ки ба кор тайёрай. чизилш хади фурӯхта мешавад. дар рақами 904 47 45 19 хади муроҷиат кунед. маълумоти аниқтаи тракторро аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, марамад трактори фурӯшӣ аст МТЗ-80 дар ҳолати хуби техникӣ аст. Гуфтага дар комплекташ яъне ки плуг, плюс ва притсеп дошта будааст. Тележка дорад. Трактор айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи деваштич. Балонои пешаш 40-50% ҳастанд, балонои ақибаш 70-80% хулоса ҳастанд. Дар ноҳияи деваштӣ мебошад. Нархи трактора 75 000 сомониш мегӯяд. Боз муомила дорад. Дар рақами 929 73 33 38 қадам муроҷиат кунед. Маълумоти аниқтараи тракторро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, мехлопати фурӯшӣ аст, яъне ки мини мехлопат 1,5 аст. Кавошаш соли баромади 2025 сол аст. Заказ аз Хитой дар давоми 15 то 1 моҳ, яъне ки техникаатон ба Тоҷикистон мерасад. Нарша 115 000 сомониш мегӯяд. Дӯстони азиз, гуфтага ки яъне ки кавошаш 1,5 аст. Дар рақамҳои 009 77 02 73 қадим марҳамат ба ҳамаи рақам метавонед занг мизанед. Трактори фурӯшӣ астаи дӯстони азиз, соли баромадаш 2010 МТЗ-81 2010 сол. Дар комплекташ ҳамаи чиз дорад. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, пресс подборшик, чизил, плуг, хулоса дар ҳамин навор чизе ки дидесен дӯстон, ҳамааш дар комплекташ дохил мешавад. Трактор пресс подборшик, яъне ки пресскунак қарор дорад. Трактор айни ҳол дар ноҳияи ҳамадонӣ дар Московский. Нарша 280 000 сомониш мегӯяд. Боз муомилаи хуб дорад. Нафароне ки дӯстони азиз аз яъне ки аз ноҳияи ҳамадонӣ яъне ки трактор хар бошед, марҳамат бо диққат тамошо кунед. Чизил, плуг, ҳамаи чиз дорад. 280 мегӯяд. боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби техника 918 44 63 43 қадам муроҷиат кунед. Маълумоти аниқтараи тракторро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълон ба хурду корнафароне ки чунин техникаҳои фурӯшӣ ё ки мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, хулоса чӣ маҳсулоте ки дошта бошед барои реклама кардан, марҳамат дар ватсаи ман видеоша қатъи суръатош, маълумотҳои пурра шавоӣ кунед. Рақамҳои ватсаи ман дорои эълонҳои моу шумо 911 32 43 44. Дар инстаграму, телеграму, тиктоку, ютубу, яъне ки инстаграм реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланд бошед. дӯстони азиз, инак ҳафтумин эълони мо трактори фурӯши МТЗ-80 ҳаст. Дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. 4 балони 80% дошта будааст. Дар ҳолати корӣ қарор дорад. Айни ҳол трактор дар яъне ки шаҳри Турсунзода. Нарша 58 000 сомониш мегӯяд ки боз муомила дорад. Дар рақамҳои 918 30 71 79 қадим муроҷиат кунед. Маълумоти аниқтараи ҳамин тракторро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ба хотири пешрафти канали мо лайкҳоро фаромӯш накунед ва нафароне ки чунин техникаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошад, барои реклама кардан, барои фурӯхтан дар ватсап рӯй кунед. Иншоалло ки реклама карда тракторҳои шуморо фурӯхта медиҳем. Раҳмат барои дастгиятон. Инак дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо трактори фурӯшӣ МТЗ-80 аст. Дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. хоб ба кор тавра бе ягон камбудӣ қарор дорад. Трактор айни ҳол дар ноҳияи Шаҳристон, деҳаи Ободӣ гуфтагай. 2 балони пеша нав часпондагиай, балони ақибош 70-80% ҳастанд. Нархи трактора 60 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, боз муомила дорад. нафароне ки аз тарафҳои ноҳияи Шаҳристон трактор хар бошед, 60 мегӯяд. Дар рақамҳои 928 20 23 48 қадам муроҷиат кунед ва аз номи ютуби мо Арзон Тиҷика ҳатман салом расонед. ва дӯстони, инак мо мегузарем ба нуҳумин эълони имрӯза. Трактори фурӯши МТЗ-1221 аст. Легендарни трактор, соли баромади 2015 аст. Дӯстони азиз,
4 та баллони пачка ҳастаи мотори соат бар ин кор мекунад бе ягон камбудия. Срочно фурохта мешавад. Қарор дорад трактор айни ҳол дар шаҳри Ҳисор нарша 230 000 сомониш мега. боз гуфтааги ки муомилаи хуб дорад дар назди ҳамин техника. дар рақамҳои 550 05 03 03 муроҷиат кунед. маълумоти аниқтари ҳамин тракторро аз худи Себожон пурсон шавед. дӯстони азиз, агар шумо мехоҳед ки мақсад ҳар ҳафта ё ки 3-4 рӯз баъд аз нархи навои тракторро бохабар шавед, лайкҳоро фаромӯш накунед. агар ки ҳамаи лайкҳоро базанед, агар ки ҳамин навори мо дар нобайни 3 ё ки 4 рӯз 10 000 просмотр гирифт, иншоалло ки навори навбатиша бари шумо пешкаш мекунем. портери фурӯшӣ ҳастаи бо нархи арзон 2000 сол дар ҳолати хуби техникӣ ҳастае ки қарор дорад. айни ҳол портер дар шаҳри Душанбе нархи портер бошад 45 000 сомониш мега. нафароне ки дӯстони азиз портерхоҳ бошед, маромад портер 1 45 мега бо саода мешавад. дар рақамҳои 38 87 85 88 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос баред. нафароне ки ба хотири трактори Т40 омадаги бошанд, дӯстони азиз, маромад Т40 ҳастаи дар ҳолати хуби техника мебошад ки қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Бохтар пешина Қурғонтепа 4 та баллони пачка дорад. трактор гуфтааги ки ба кор тайёра нарша 33 000 сомониш мега. боз муомила дорад. дар рақамҳои 907 45 69 24 қадим муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари тракторро аз худи Себошон дастрас намоед. дӯстони азиз, мақсад ки мо ҳамаи адреси пурра ва маълумоти аниқу дақиқи ҳам техникаро метиҳем, далши маълумотро аз худи Себошон дастрас намоед. мақсад ки адреси пурра чия дӯстон? нархаш адрес киҷоҳай, рақамҳои ватсап ва дастиша мемонем. далши маълумот аз худашон метавонед пурсон шавед. инак 12-мин эълони дӯстони азиз, трактори фурӯшии Т28 мебошад. гуфтагай дар ҳолати хуби техника мебошад. трактор айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. дар комплектиш якта притсеп дошта будааст, яъне ки телешка дорад ки ҳолати хуби техникӣ нам мебошад. хоб, нархи трактора дӯстони азиз 24 000 сомониш мега ки боз муомила дорад. ина марҳамат ҳолати телешкаро тамошо кунед. дар рақамҳои 944 50 90 50 дар тамос баред. маълумоти пурра аниқтари тракторро аз худи Себошон дастрас намоед. раҳмат барои дастгириятон. мегузарем ба 13-мин эълони имрӯза. дӯстони азиз, бортҳои гурӯзаҳои зил ҳастаи соли баромади 1982 сол ҳастаи бортҳои гуфтааги ки ба кор тайёрай дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Мастчоҳ нарша 35 000 сомониш мега ки боз муомилаи хуб дорад. ина марҳамат систем ба онаш тамошо кунед. мақсад ки чӣ хеле ҳолата қарор дорад. 81 сол дар ноҳияи Мастчоҳ бо нархи 35 та фурӯхта мешавад. дар рақамҳои 928 88 25 97 дар тамос баред ва маълумоти аниқтари зилро аз худи Себошон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо Мерседес Спринтер пассажирни ҳастаи солиш 1999 сол мебошад. мерседес дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. дискош простой, краскаш сабсафед 99 сол қарор дорад. айни ҳол дар ноҳияи Гулистон нарша 70 000 сомониш мега. пассажирни Спринтер гуфтем дӯстони азиз, маромад дар рақамҳои 927 66 41 48 қадим муроҷиат кунед ва маълумоти аниқу дақиқашро аз худи Себошон пурсон шавед. шербачо аз аматон хоҳиш мекунам дастгири моро фаромӯш накунед. ростига ҳам як наворе ки 20 дақиқа 15 дақиқа ҳаста 3-4 соат мо ҳамеро монтаж мекунем. ба хотири меҳнатҳои мо лайкро дарёq надорем ва яъне ки дар комментария моро баҳогузорӣ кунед. арзонтиҷа ба пеш мерасем, иншоалло ки беҳтарин мешавад. маромад дӯстони азиз, Daewoo Damas ёфтем. истеҳсоли Ӯзбекистон. ӯзбекский мошинай. солаш 1998 сол мебошад. хоб, Damas қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд нарша 32 000 сомониш мега.
дар ҳолати хуби техникӣ краскаш навкадаги состоянии чётки 98 сол дар ҳолати хуби техникӣ дар рақами 928 56 0006 қадам муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари Дамасро аз худисиябошон пурсон шавед. Инак дӯстони азиз, дигари эълони мо Даево Лабо ҳастай соли баромади 2005 сол мебошад. Лабо гуфтааги ки 2005 сол қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Хуҷанд нарша 44000 сом анҷом мега. Кузовшан тозаак будааст, аз учёт синемат кардаги тайёр, рақамҳои мошин транзит, диска балон, состоянияш хуб. Дар Хуҷанд гуфтем 2005 сол 44 анҷом мега бо савдо мешавад дар рақами 928 56 0006 қадам муроҷиат кунед дӯстони азиз ва маълумоти аниқтари Лаборо аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, камази фурӯши ҳастаи 10 тонага 10 баллон дорад ва яъне ки грузоподъём 10 тонага мебошад. соли баромадаш 1989 сол. Камаз айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қубудиён, нарша срошна 75000 сом мега бо нархи арзон срошна фурӯшиай. Дар рақамҳои 501 27 47 37 қадам муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтари камазро аз худисиябошон пурсон шавед. дӯстони азиз, ба шумо боз кадом намуди техника лозимтон бошад дар таги комментария нависед, ҳаракат мекунем, яъне ки ба шуморо кофта барои шумо пешкаш мекунем. Телеграм канали мо дорад дӯстони азиз, хоҳиш мекунем бидурен дар телеграм канал подписатсия кунед. иншоалло ки беҳтарин мешавад. инак мегузарем ба 18-умин эълони имрӯза. дӯстони азиз, якто трактор ёфтем бо нархи дастрас МТЗ 80 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. солаш 1990 сол. қарор дорад трактор айни ҳол дар ноҳияи Деваштич нарша 55000 сом анҷом мега. дар рақами 927 66 20 43 қадам муроҷиат кунед. состояние беонор содан ва гуфтааги ки трактор ба кор тайёрай дар Деваштич бо нархи 55 фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстон, метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, навори морам яъне ки ба анҷом расидесай, хоҳиш мекунем нафароне ки хоб чӣ гуна техника доштагӣ бошад дар WhatsApp муроҷиат кунед. иншоалло ки техникотона реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. инак мегузарем ба 19-умин эълони имрӯза. мини комбайн ҳастаи дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Дӯстии Пешиния Ҷиликӯл нарша 13500 мега бо нархи дастрас срошна дар рақами 880 88 27 18 қади ба амбир рақам метавонед дар тамос баред. дӯстони азиз, навори мо ба анҷом расид. ҳазор раҳмат барои дастгириятон. лайкоро фаромӯш накунед. иншоалло ки беҳтарин мешавад. худованд нигаҳбон бошад. хайр дӯстон, то наҳори оянда зиндаву сарбаланду хона обод бошед.